Мусаллам аст ки пас аз гузариши рекордии Неймар аз Барселона ба ПСЖ бар ивази 222 миллион евро дар бозори футболӣ дигар арзиши футболбозон куллан дигар шуду дилхоҳ футболбози миёнаҳол дар бозор 40 ва ё 50 миллион евро арзиш дорад. Дуруд ба кули шумо дӯстони азиз, ин барномаи навбатии трансфер дар амал аст ки имрӯз маҳз ба хотири ёдоварӣ аз арзишҳои футболбозон дар оғози соли 2000 бо шумо ман Манижа Исмоилова ба умқи таърих менигарад. мавзӯи барномаи имрӯза дар хусуси 25 гаронарзиштарин футболбозони соли 2006 аз рӯи фарзияи трансфермаркт мебошад ки дар зинаи 25 ҳам Ҷанлука Замброта аз Ювентуси Италия қарор гирифт ки арзишаш 28 миллион евроро ташкил медод. ҳимоятгари самти рости итолиёвӣ маҳз дар ҳамин замон дар Ювентус гузаронида вобаста ба қаҳрамонии Италия дар ҷоми ҷаҳонии олмон албатта ки аз бозингарони муҳим шинохта мешуд. Дар сафи Ювентус аслан Ҷанлука Замброта дар маҷмӯъ 296 бозӣ гузаронидаву 10 голу 16 паси головар дар омор дорад, дар ҳоле ки бо ҷониби Турини Замброта 2 скудетто дар серияи А ва 2 суперҷоми Италияро ба даст овардааст. Ба худи Ювентус бошад, Замброта аз тими Бари бар ивази 8 миллион евро дар соли 1999 гузариш намуда, сипас дар соли 2006 бар ивази 14 миллион евро аз ҷониби Барселона харидорӣ шуда буд. дар зинаи 24 гаронарзиштарин футболбозони соли 2006 бошад нафаре мавқеъгир аст ки то ҳол ҳам дар майдонҳои сабз таъсири хоса дошта, агар ҷароҳаташ намешуд бо мунтахаби Шветсия дар Евро 2020 ҳам бо шарафона баромад мекард. Ин нафар албатта ки Златан Ибрагимович мебошад ки соли 2006 дар сафи Ювентус бозӣ намуда 28 миллион евро арзиш дошт. Ба сафи Ювентус бошад, Златан ҳанӯз тобистони соли 2004 бар ивази 16 миллион евро аз Аякс гузариш намуда, пас аз сипарӣ намудани 2 сол бо нархи 25 миллион евро ба Интер фурӯхта шуд. Дар сафи Ювентус бошад, қаҳрамони ду каратаи Нидерландҳо ягон ҷоизае надошта, новобаста аз ин дар Интер 3 маротиб ба унвони қаҳрамонӣ мушарраф шуд. Гаронтарин гузариши трансфери Ибрагимович дар масири баромадаш дар сафи 10 даста маҳз соли 2009 ҳангоми гузариш аз Интер ба Барселона бар ивази 69 миллион евро амалӣ шуда буд, вале тақдири ояндаи Златан дар Барселона чӣ шуд, албатта ба ҳамагон рӯшан аст. дар зинаҳои 23 ва 22 рӯйхати мазкур бошанд, боз ду бозингари дастони он даврон бо арзишҳои 28 миллионӣ қарор гирифтаанд ки инҳо Хави Эрнандес аз Барселона ва Дэвид Бекхэм аз Реал Мадрид мебошанд. бузургиҳои хосаи Хави барои Барселона агар дар кулли давру замонҳо бебаҳо мемонанд. дар оғози соли 2000 Бекхэм низ аз зумраи шӯҳратмандтарин бозингарони англисӣ шинохта шуда, дар сафи Реал Мадрид аз бозингарони манфиатбахштарин маҳсуб меёфт. ин англисии ҳамавақт шӯҳратёр як ҷоизаи қаҳрамониву як суперҷоми Испания бо Реали Мадрид дошта, тобистони соли 2003 аз Манчестер Юнайтед бар ивази арзиши 37 миллион евро гузариш карда буд. аммо дар тими шоҳона албатта ки бозии барқарор нишон дода натавонист. 21-мин нафари рӯйхати гаронтаринҳои соли 2006 бозингари дигари Ювентус Давиде Трезеге аст ки албатта дар ҷоми ҷаҳонии соли 2006 вобаста ба иштибоҳаш дар задани пеналти аз нописандтарин чеҳраи фаронсавӣ шинохта мешуд. вале бо вуҷуди ин дар сафи бианканерҳои Турини дар 10 соли пурра баромад намуда, бо омори 245 бозӣ ва 138 гол молики 2 скудеттои серияи А ва 2 суперҷоми Италия шудааст. Мирослав Клозе аз Вердери Бремен бошад, шомили 20 гонаи гаронтаринҳо шуда дар соли 2006 30 миллион евро арзиш дошт. маҳз дар ҳамин сол Клозе бо Вердер молики ҷоми олмон гардида, тобистони соли 2007 бар ивази 15 миллион евро вориди тими қудратманди Бавария шуду он ҷо ҷоизаҳоро ба қавле коллексия кард. мақомдори зинаҳои 19 ва 18 рӯйхати номбурда бошанд бозингари дастони англисии Челси ва айни замон ёвари сармураббии Астон Вилла Ҷон Терри ва нафари сердурахши Милан Алберто Ҷилардино мебошанд ки дар соли 2006 30 миллионӣ арзиш доштанд. маҳз кулли дастовардҳои Терри ки ба Челси пайванданд аз соли 2006 оғоз гардида то мавсими солҳои 2012-2013 аллакай 17 ҷоизаи дохиливу байналмилалиро ташкил
ташкил доданд. Алберто Жилардино бошад маҳз соли 2006 бар ивази 24 миллион евро аз Парма ба Милан гузариш карда, дар масири 3 соли фаъолият дар сафи расанериҳо ғолиби Лигаи Қаҳрамонҳо, Суперҷоми УЕФА, Ҷоми ҷаҳонии бошгоҳӣ дар соли 2007 гардида буд. Алессандро Неста бошад аз Милан бо арзиши 32 миллион евро 17-умин зинаи гаронтаринҳои соли 2006-ро дар бозор унвонгир шудаву аз зумраи узви ҷудонопазири Милани дар солҳои 2000 шӯҳратёр дониста мешавад. дар зинаҳои 16 ва 15 рӯйхати арзишманди сомонаи трансфермаркт бошад ду чеҳраи дастон қарор доранд. яке Роналдои бразилӣ бо арзиши 33 миллион евро аз Реали Мадрид ва дигаре Стивен Ҷерарди маҳбуб барои Ливерпул бо 34 миллион евро ки ҳардуи ин чеҳраҳо дар футбол саҳми босазои худро гузоштаанд. Роналдо ки тобистони соли 2002 аз Интер бар ивази 45 миллион евро ба Реал Мадрид омаду дар тими шоҳона дар масири 5 сол кам ҳам бошад 5 ҷоизаи пуршараф соҳиб шуд. Стивен Ҷерард бошад тамоман чеҳраи нотакрор аст. ҳарчанд ки ба Ҷерард мушарраф нашуд бо Ливерпул ҷоизаи қаҳрамониро дар Премьер-лигаи Англия ба даст оварад, вале вафодории хосаи Стивен ба Ливерпул ҷоизаҳои дигари бошгоҳӣ ва афсонаҳои нотакроре ба мисоли Шаби Истанбул арзишҳое ҳастанд ки таърихан бемуболиға мемонанд. мақомҳои 15 ва 14 арзишмандтаринҳои соли 2006-ро бошад яку якбора ду бозингари дигари бразилӣ аз ду тими шаҳри Милан пурра мекунанд. инҳо Кака аз худи Милан бо арзиши 35 миллион евро ва Адриано аз Интер бо арзиши 36 миллион евро мебошанд. кулли ҳаводорони футбол медонанд ки Кака барои Милани солҳои 2000 чӣ нақши хосае дошту маҳз туби тиллоиро ҳамон даврон ба даст овард, вале кулли ин арзишмандиҳо дар соли 2006 танҳо ба 34 миллион баробар шудасту халос. нафареро ки Милан аз Сан-Павлу дар соли 2003 бар ивази 8.5 миллион евро хариду 6 сол баъд бо арзиши 67 миллион евро ба Реал Мадрид фурӯхт. Адрианои Интер бошад пас аз оне ки аз Парма дар соли 2004 бар ивази 23 миллион евро ба Интер омад, дар масири 4 соли баромад бо пироҳанҳои интернасионале 4 маротиб унвони қаҳрамонии Италия, ду ҷоми Италия ва 3 суперҷоми ин кишварро моли худ кард. се зинаи баъдии сафи гаронтаринҳои соли 2006 бошад чунин тавр аст. Патрик Виейраи фаронсавӣ аз Интер, Ҷанлуиҷи Буфони Ювентус ва Михаэл Балак аз Бавария бо арзишҳои 35 миллион евро ҷойгузин шуданд. Патрик Виейра агар мураббӣ шудаасту Балак кайҳо хатми маснади варзишӣ кардааст, Ҷанлуиҷи Буфон то ҳол шарафи дарвозаҳои Юверо ҳимоя мекунаду танҳо пас аз ҳамин мавсим дубора аз Ювентус рафта нест. ҷойгузини се зинаи навбатӣ ва ё худ зинаҳои 9, 8 ва 7 радабандии арзиш манди соли 2006-ро Вейн Руни аз Манчестер Юнайтед, Руд ван Нистелрой аз Реали Мадрид ва Самуэл Ето аз Барселона мебошанд ки ҳамаи инҳо 36 миллион евро арзиш доранд. мураббии феълии Дерби Каунти ки ҳанӯз соли 2004 бар ивази 37 миллион евро аз Эвертон ба Олд Траффорд кӯчиду дар масири 13 сол онҷо қаҳрамонии бемисли нишон дод ва ин ҳам ҷоизаҳои сершумори футболӣ таҳти роҳбарии Фергюсон мебошанд. бевосита аз чеҳраҳои саршиноси футболии солҳои 2000 маҳсуб мешаванд. Руд ван Нистелрой бошад дар Реали Мадрид бозии аъло нишон медоду Самуэл Ето дар Барселона саҳми босазое дар пирӯзиҳояшон дар Лигаи Қаҳрамонҳо гузошта буд. Майкл Эссиени Ганаги аз Челси бошад соли 2006 36.5 миллион евро арзиш дошта, панҷумин нафари рӯйхати мо Франческо Тоти аз Рома бо арзиши 37 миллион евро мебошад. ин нафар низ ба мисоли Ҷерард содиқу вафодор ба як тим монда бар ивази пешниҳодҳои ҳангуфт аз ҷониби абардастаҳо танҳо бошгоҳи шаҳри Римро мақбули дил дониста буд. 24 соли баромади Тоти дар Ромаро агар аз лиҳози ҷоизавӣ бигирем метавон бо як скудетои оғози солҳои 2000 ва ду суперҷоми Италияву ду ҷоми ин кишвар маънидод кард, вале вафодории хосаи Тоти ба Рома арзиши бебаҳоеро дорост ки ба гуфтан он басо мушкилу имконнопазир аст.
чорумин нафари рӯйхати гаронтаринҳои соли 2006 бошад Фрэнк Лэмпард аз Челси аст, ки он замон 38.5 миллион евро арзиш дошту агар ба дастовардҳои бошгоҳиаш дар Челси нигарем, ин нафар низ ба мисоли Терри дар Лондон маъруфияти хоса дорад. сеюмин нафари рӯйхати мо бошад Тьерри Анрии фаронсавӣ аз Арсенал аст, ки дар даврони шӯҳратмандии хосаи Арсенали аз лиҳози қаҳрамонӣ дар Англия нафари маъруф барои лондониҳост. Анрии маҳбуб барои тӯбчиён бошад, он замон 50 миллион евро арзиш дошта дар қаҳрамонии бебохт ва то ҳол нотакрори Арсенал саҳми хоса дошта буд. Анри соли 1999 бар ивази 16 миллион евро аз Ювентус харидорӣ шуда буд ва 8 сол баъд бар ивази 24 миллион ба Барселона рафта буд. инак расидем ба ҷойгузинони ду зинаи арзишманд, ки ин ҷо Андрей Шевченко бо арзиши 51 миллион евро дар зинаи дуввум ва Роналдиньои сеҳрофар бо арзиши 70 миллион евро дар зинаи нахуст қарор доранд. Андрей Шевченко, ки соли 1999 бар ивази 23 миллион евро аз Динамо Киев ба Милан омада буд, дар масири 7 соли баромад дар сафи расанериҳо тавре аз худ нишон дод, ки Челси шитобон 43 миллион аз барояш дареғ надошт. Дар сафи Милан Аслан Шева бар замми гирифтани Скудето ва ҷому Суперҷоми Италия ҳамчунин ғолиби Лигаи Қаҳрамонҳо ва молики арзишманди туби тиллоӣ дар соли 2004 ҳам шуда буд. Роналдиньо бошад аз зумраи он бозингарони арзишманди бразилия аст, ки дорои маҳорати арзишманду нотакрори туброниву ҳаракатҳои зебои майдонӣ буданд. на як бору ду бор варзишгоҳҳои олам ба шарофаташ каф мекуфтанд. Роналдиньо ба Барселона соли 2003 аз ПСЖ ба маблағи 32 миллион омаду танҳо пас аз 5 сол ба Милан бар ивази 24 миллион евро фурӯхта шуд. маҳз замони баромад дар сафи Барса Роналдиньо ғолиби Лигаи Қаҳрамонҳо гардиду дар соли 2005 туби тиллоро ҳам сазовор шуд. хулас ки чеҳраҳои номбурдаи маъруфи футболӣ, ки дар миёни солҳои 2000 новобаста аз корномаҳои беназир танҳо 30 миллиону 40 миллион арзиш медоштанд, тавонистанд ки таърихсозӣ кунанд. арзиши бозингарони номбурда албатта ки дар қиёс ба арзиши бозингарони феълӣ ҳеҷ асту кулли ин аз вазъи иқтисодии дастаҳо маншаъ мегирад. агар Роналдиньо бо ҳамон маҳорату Бекхем ва Тоти айни ҳол дар маснади варзишиашон қарор мегирифтанд, мо зиёда аз 10 трансфери 100 миллионаро шоҳид мешудем, вале мутаассифона ин танҳо тахаюл асту халос. ин буд поёни барномаи трансфер дар амал. бо шумо будам ман Манижа Исмоилова. Тан сиҳат бимонед.